ин дафтари намояндагии созмони ҳавоии осмонаир аст ки аз солҳои 1990 ба ин су дар тоҷикистон фаъолият дошт, вале охирин парвози ин ширкат 21 сентябр сурат гирифт ва баъд аз он дарҳои намояндагии ин ширкат дар душанбе баста шуданд. феълан тибқи иттилои дарёфтӣ гуфта мешавад ки ин ширкат дар баёнияи худ ба меҳмонхонаи тоҷикистон навиштааст ки ба далели анҷоми муҳлати шартнома фаъолияти худро қатъ мекунад, вале тибқи иттилои дарёфтӣ ин ширкат гуфтааст ки парвозҳояш ба тоҷикистон ба далели судовар набудани ин парвозҳо қатъ карда мешаванд. қаблан ин ширкат аз душанбе ба шаҳрҳои Машҳад ва Теҳрон ҳафтаи 2 парвоз анҷом медод ва муштариёни зиёд дошт, зеро алоқамандони зиёрати сафар ба шаҳри Машҳади Эрон аз миёни сокинони Тоҷикистон зиёд буд. ин дар ҳолест ки солҳои охир муносибати Тоҷикистон ва Эрон рӯ ба сардӣ неҳода ва дар равобити ин ду кишвар мушкилоти зиёд мушоҳида мешавад.